муносибати таҷлили 30-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар хиёбони марказии ноҳияи Файзобод паради ҳарбӣ баргузор гардид. таҷлили ин ҷашни муқаддас бо расми гузашти наздики 1000 нафар ҳайати шахсӣ ҷузу томҳои соторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарии ноҳия дар фазои тантанавӣ оғоз гардид. маросими бошукӯҳи ҷашнӣ дар майдони баргузории чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ шурӯъ гардида, баъдан ба раиси ноҳияи Файзобод Холзода Бобишо Нарзулло оид ба омодагии иштирокчиён ба гузашти низомӣ гузориш доданд. Муҳтарам раис, ҳайати шахсӣ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва захираҳои сафарбарӣ барои паради ҳарбӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саф вобастанд. Фармондаи парад комиссари ҳарбӣ Подполковник Давлатзода. сипас намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод, раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода бо арзи салом ба ҳайати шахсӣ онҳоро бо ҷашни бошукӯҳи 30-уми солгарди истиқлоли давлатии Тоҷикистон табрик намуда, доир ба ҳифзи дастовардҳои давлати соҳиби истиқлол, фазои орому осудаи кишвар ва рушду тараққиёти босуботу бо низоми он дар тӯли 30 соли истиқлоли миллӣ суханронӣ карданд. Бахтиёр Худоёрзода зимни суханронӣ саҳми хизматчиёни ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро дар роҳи барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ дар кишвар махсус таъкид карда, иброз доштанд, ки хизмати ватандӯстонаи низомиён ва фарзандони далеру ҷасур ифтихори мо тоҷикон мебошад. баъд аз анҷоми суханронӣ гузашти низомии 1000 нафар ҳайати шахсӣ ҷузу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарии ноҳия шурӯъ гардид. таҳти навои мусиқӣ ҳайати шахсӣ ҷузу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳайати захираҳои сафарбарӣ дар ҳайати дастаҳо вориди майдони баргузории чорабинӣ шуда, аз назди минбари ифтихорӣ бо гузашти низомӣ қадам заданд. бояд зикр намуд, ки дар паради ҳарбӣ дар баробари ҳайати шахсӣ ҷузу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарӣ, занону бонувони ноҳия низ фаъолона ширкат карданд.